ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар нимза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранамда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастад Kia K5 фурӯшӣ бо нархи арзон срочно. Ҳастад тракторои фурӯшӣ. Ҳастад дтайга Opel Astra бо нархҳои арзон. Ҳастад дтайга Hyundai Starex ки ҳардуш газаки срочно фурӯшӣ. ва ҳастад Hyundai Avanta фурӯшӣ. Дӯстони азиз, ҳастад Jeep Musso бо нархи арзон, ВАЗ 2106 ҳастад бо нархи арзон, Toyota Camry 2 ҳастад бо нархи арзон, ҳастад BMW сафед ҳастад бо нархи арзон, ва ҳастад Daewoo Nexi дтай дига бо нархи арзон, ва ҳастад Opel Astra ва дигар мошини акселератори Россия ва акселератори Тоҷикистон нархҳои арзон кардем, ки барои шумо пешкаш кардем. ва курси имрӯза бошад 125 сомона 80 дирҳам. мо бошад навора сар мекунем, лайкотро назарем, марҳамат мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозима ки грузоперевозка Акаи Нозима ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Дисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдураҳмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта WhatsApp доранд, рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка Акаи Нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex ҳастад бо адроки газаки светои сафед срочно фурӯшӣ. Hyundai Starex мошини мусофиркаш. соли барои 2006 сол ҳастад ки сӯзишвориш гази холия, коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин аст. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ 4 баллон 90%. салон тоза, мошина мегӯяд нав як рӯз пеш мегӯяд маслаша алиш кардем. мошин тайёре, фақат мегирӣ, кора сар мекунӣ. нархи мошина мега 55 та мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз. 55 та бо муомилаи хуб дорад, дӯстони азиз, ва инчунин вариантҳои алиширам дорад. ҳуҷҷат як сола, утилкардагӣ баллон 90%, салон тоза сурат, маслаҳаш кардагӣ, мошин тайёр, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошини Hyundai Starex газакӣ ҳастад. марамат нархш 55 та бо муомила доштаем. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобӣ шуда, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ва дӯстони азиз, касе ки мошинои фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот барои реклама кардан, дар рақамҳои WhatsApp боло буда ҳастад, муроҷиат кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба дуюм трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки срочно бо нархи арзон, ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ. хоб соли бароиши трактор 1995 сол ҳастад ки ҳолаташ беҳтарин аст, фақат мегирӣ, кора сар мекунӣ. ин трактор қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки регарда ва фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ ҳастад, бо муомила мешавад. ва вариантҳои алишӣ ба мошини майда катӣ мешавад, дӯстони азиз. якумаш рақамҳои TCL дастӣ кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия, ахира 36 инашда WhatsApp доранд. вариантҳои алишӣ боша марамат пешкаши алиш мешавад, вариантҳои сумакӣ 65 та бо муомила, дӯстони азиз, дорад. ин ҳамин рақамҳо ҳардушон кор мекунанд. рақамҳои дуюмашда WhatsApp дорад. трактор баллонш нав, дӯстони азиз, ҳолати корида ҳастад, сайсияниш зури бадай. агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оиди трактор фаҳмед, шумо занг занед, ҳамашро ба шумо фаҳмода метиҳанд ва мақсад ки арзон ҳам мекунанд, марамат тамос гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico ҳастад ки срочно фурӯшӣ бо нархи арзон. Daewoo Tico. соли барои 1996 сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотори 0.8 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин на ҳолати зур, на ҳолати безеб, ҳолати миёна, дӯстони азиз, қарор дорад. документош буд шуда, баллон мега 50%, мотор мега Aitico, ҳолаташ, дӯстони азиз, хуби техникӣ дай миёна. хадавоишам мега як 60%, дӯстони азиз. хоб хеле як балкаш мега варӣ дорад. мошина хай ҳуҷҷат мекунен,
каунтер опшн бо расход дорад. нархи мошина мегӯяд 10,000 мегӯяд, бо каунтер мегӯяд арзон мекунем. мошинаи ҳол қарор дорад дар Калхозобод дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Калхозобод дӯстони азиз қарор доштаем. алиш намешавад дӯстони азиз, ноҳияи Калхозобод деҳаи Тоширобод да 10,000 сомон бо 1 сом муомила мешавад. ҳарда рақамҳоша рақамҳои соҳибшудаи рақамҳои дуюмишда WhatsApp доранд. каси тикохар ки ҳастаи на марҳама занг занад, маълумотои пурраша гирад. нархи арзон бо ирам 1 сом арзон мекунад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастад дӯстон ки 309 зур Opel Astra дар кузифи хечбек соли бори 1999 ҳастад ки мошина полни худ 2003 кардагианд. мошин 1999 соли ки мошина полни чӯи 2000 Astra 2003 4 задаги ҳастад дӯстони азиз. мошин беҳтарин ҳолат дорад. хоб кузов мошин дӯстони азиз ҳамаш 2003 кардаги ҳастад. салон тозак ҳастад. хоб газ бензин ҳам дорад. моториш 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин ва дрон беҳтарини бадай. мошин ҳуҷҷат дорад, танировка то моҳи октябр дӯстони азиз. утилизатсия мегӯяд кардаги ҳастад. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи январ ҳастад ва танировкаш то моҳи октябр. кондитсионер, электропакет бо номерош зур ва краскашам ягон сарапина надорад. нархи мошина мегӯяд 70 та мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода 70 та бо муомила дорад. танировка ҳуҷҷат утул кардагӣ. салон тоза дӯстони азиз. мошин дискакои фасон ва балоншам нав ҳастад. хоб нархи мошин 70 та савдо мешавад. рақамҳои дастӣ тисиашо ва рақамҳои растиашо 36 WhatsApp дорад. шахсоне ки мехарен марҳама занг занед. мошинчаи хуб метавонем ки тамос гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз бо якта Hyundai Starex ҳастад ки фурӯши газакияи беҳтарин ҳолат дорад. Hyundai Starex бо якта газаки срочна. соли бори 2002 сол ҳастад ки сӯзишвориш гази холия заводской дӯстони азиз. объем мотора 3 литра, коробка механика, ҳолати мошин ба дрон беҳтарин. мошин ягон кор надорад, фақат мегирӣ қай мекунӣ. коробка ва механика сайсани зури бад ҳастад. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи июн дӯстони азиз. балонш сод ҳастад. дискҳои худаш ва светои радной ва светчам свети зур ҳастад ва краскашам ягон кор надорад. мошин идеални сайсани нархшам арзон. нархи мошина мегӯяд 51,000 мегӯяд, бо каунтер арзон муомила мегӯяд мекунем. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда 51,000 сомон бо савдо дорад. сета рақамҳои дастии соҳибшунаи, рақамҳои билай, рақамҳои мегафон ва рақамҳои ахираш бо 01 нашда WhatsApp доранд. шахсоне ки мехара мегӯяд биё мошина аз пеш бинанд бо муомила дорад. мошин хай дар навор тозаакай худаш маълум ай. марҳамат дӯстон азиз, занг занед ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хона ки реклама карданд, дар рақамҳои WhatsApp мо дар болои видео ҳастад. 20 та муроҷиат кунед, мо рекламада мемонем. лайк азанед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастад ки срочна фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳолати мошин ба дӯстони азиз соҳибаш мегӯяд беҳтарини бадай. мотор мегӯяд 100%, коробка зур. хоб ҳуҷҷат мегӯяд дорад дӯстони азиз. танировкаш 5 моҳи дигар, ҳуҷҷатшам 5 моҳи дигар дӯстони азиз. мошин идеални состояние. нархи мошина мегӯяд 17,000 мегӯяд, бо каунтер муомила мегӯяд мекунем. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 5 моҳ ҳуҷҷат, 5 моҳ танировка. нархи мошин 17,000, каунтер муомила мешавад. хоб рақамҳои поёмда ҳаст, рақамҳои дастишо ва рақамҳои WhatsApp шахсоне ки мехарем марҳама занг занед, маълумоти пурра аниқша худтон аз замин гирем. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор ҳастад, то чанд сомона аз куҷо бошад нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. лайкҳоро занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Kia K5 соли бори 2011 сол ҳастад ки сӯзишвориш газ бензина, объем мотораш 2 литра, коробка ва автомата. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи дӯстони азиз. бо хай рафта аз пеш ҳамаша бинем. нархи мошина мегӯяд 75,000 мегӯяд, бо дӯстони азиз яка намедор арзон меша намеша, бо худтон аниқада гирем ва мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 та бо савдо дорад. хоб рақамҳои поёмда ҳастанд, рақамҳои соҳиби мошин, шахсоне ки дар кор ҳастанд, марҳамат занг занед. рост дигар маълумоти мошин хела кам ҳастанд, дигарша худтон пурсед. одамое ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, хоҳед ки реклама кардан, рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунед, мо фурӯшда рекламада мемонем. лайк занед, наворо то охираш тамошо кунед.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. BMW 5 серияситон аз BMW 5 серия соли 2006 1999 ҳастае ки сӯзи фурӯш газ бензине мотори 6 литре коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. BMW сафедсони ази солҳои 99. нархи мошина 33500 мондиан камтар арзон мешавад, бисёр не. вай мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. рақамҳои соҳибшон аст мегафон. шахсоне ки дар кор аст марама занг зад. агар мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред. ро нашуд документош ягон чи гуфтагӣ нест. ягон расходро надорад. инаша аз рақамҳои поёмда метавонед ки занг занед пурсида гиред марама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бо як Opel Astra-G аст дӯстон ки дар козифи хетчбек срочна фурӯшӣ соли 2006 1999 ҳастае ки сӯзи фурӯш газ бензине мотори 6 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ин мошина мегад нав ҳуҷҷат кардем ва утл мегад нав кардем 3 рӯз пеш мегад ҳам ҳуҷҷату ҳам утлша мегад кардем мега соҳибшон. хоб мошин хеле светои шоколадия. нархи мошин 46 та бо камтар арзон мешавад. акар рост мошин чи расход чи камбудӣ дорад инаша нагуфтиян. мошин хай утл ҳуҷҷат дорад. бо метавонед ки дигар кузовноша рафта аз пеш бинед. то қасуми холия мегад алиш намешавад. нархи мошин 46 та мошин дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон. шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша гиред. дӯстон дастгирӣ кунед лайкотон назанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Daewoo Nexi срочна соли 2006 1996 сӯзи фурӯш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад яксола ҳуҷҷат ва утилизатсия мега дорад. нархи мошин 8000 сомон аст. камтар арзон мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. хай мошин камтар хеле лақош сӯхтагӣ буда пешрои капотош лақош сӯхтагӣ дӯстон азиз. айхе мошин мегад соза ҳуҷҷат ва утул мегад доштае. дӯстон азиз нархи мошин хай арзон 8000 сомон аст. бо муомила дошта рақамошон аст мегафон мошин дар шаҳри ваҳдат. кайсида ки дар кор аст занг зани қатъи соҳибшон чақчақ кунед. фақат дастгирдорро фаромӯш. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Musso Jeep яъне ки Sanyang Musso соли 2006 1998 ҳастае ки сӯзи фурӯш дизеле объём мотори 2.8 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100% документ мега дорад. нархи мошин 40000 сомон аст. боз муомила мегад мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи шаҳри дӯстони азиз. 40000 сомон аст. бо муомила дорад. ин мошин Sanyang Musso мошини ҷипа меган ва Musso барои кӯҳпӯ мошини зурай. хоб дӯстон аз рақамошон аст дар поини видео аст. шахсоне ки мехаред маълумоти пурраша гиред. мо чанд қақитон нестем ба шумо маълумот шудем дигар шахтон пурсем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст. ВАЗ 2106 соли 2006 сол ҳастае ки сӯзи фурӯш газ бензине мотори 7 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соза боқӣ монда маълумот шудтон аз хитон занг зада мепурсем. срочна фурӯшӣ то қасуми холӣ. нархи мошин 6000 сомон аст. бо савдо дорад. мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. хай якин мошин палбон ки ягон расход дорад. нархи арзон кардия ягон расход бо опшин мекунем. хоб рақамҳои тисели соҳибшон дӯстони азиз шахсоне ки дар кор ҳастанд марама занг занед қатъи соҳибшон чақчақ кунед. срочна мегӯяд нархи арзон мондиам бо ягон сом муомила бо мешавад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Toyota Camry D светои сиёҳ бо нархи арзон срочна соли 2006 сол ҳастае ки сӯзи фурӯш газ бензине объём мотори 2.4 литре коробка дӯстони азиз механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳуҷҷат дорад солона. утилизатсия мегад кардагӣ кондитсионер электропакет диска ва светои намхели сиёҳ. дӯстон аз ин мошина моторш чӣ хел аст коробкаш чӣ хел аст инаша рафта аз пеш бинед. нархи мошин 6500 сомон ҳамин хел соҳибшон мондианд. яъне ки 6500 сомон бо камтар арзон мешавад. мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвонда. хай мошинара главни ҳамин мотору коробкаша дӯстон азиз барои ки ҳамин ду чизаш қимат аст. агар ҳамин соз бошад метавонед ки шумо харидорӣ кунед. рақамҳои поёмдаи мегафони соҳибшон марамат занг занед маълумоти пурраша гиред. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ доред хона замин квартира ягон техникаон компания хоҳед ки реклама карда рақамҳои болобда 20 та рӯйкои мо реклама мекунем.
лайка хоҳиш мекунем ки занед ва навора дар рафиқотон селкаша падилчаш кунем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, срочна Hyundai Elantra. Инам хеле светои сиёҳ асфалтни свет Hyundai Elantra. соли бори 2007 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробкаш механикаи мошинега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинега соза нархи мошина мега 55,000 мегем бо модат муомила мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин мошина мега тоқа суми холия алиш намеша балон лати кордусо балон як 70% 60%. дискои худаш салоншам тоза кондитсионер ва дигар чиҳои лозимӣ. хоб дӯстони азиз, нақш 55 савдо мега дорад. ина рақамҳои поёмдаст рақамҳои мегафони соҳибшон. шахсоне ки мехарем маҳрамат занг занед. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед чӣ маркаи мошини ба шумо дар кор аст дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда мошинои гуфтагиро пешкаш мекунем. лайка занед. каси мошини фурӯшида дар рақамҳои баҳса реклама мекунем.